салом алайкум ҳамватанони азиз. Имрӯз мурғ ва биринҷ тайёр мекунем. Ин маҳсулотҳо бисёр фоиданок аст ба шахсоне ки ба варзиш машғуланд. Калорияшон зиёд аст, яъне белоканд. Ба ҳама маълум аст ки чанд қадар бисёр белок истеъмол кунем, ҳамон қадар мушакҳои бадани мо калонтар мешаванд, зиёд мешаванд. тарзи реза ва тақсим кардани мурғро ман нишон додам, дар шабакаи ман ҳаст. Дар омада бинем. Агар ба шумо мурғ маъқул набошад, метавонед ки синаи мурға истифода баред. 4 дона синаи мурға даҷа 4 кунҷа буридагиём, яъне 1 кило. Хоб, рафтем. баъд аз кофтани ҳамаи маҳсулотҳо оби ҷӯшомадагиро илова мекунем. Баъдан дар плита мемонем. дар плита мондем. Баъд аз ҷӯшидан намакша бичашем ки бенамак наёяд. барое ки об бисёри баъд рехтакем, намак ҳеҷ чиз намешавад барои қалб. дар баланд монем ҷӯшидан гира. баъд аз ҷӯшидан дар 3 монем болоша маҳкам кунем, майда ҷӯшидан гира. хоб, навбат ба биринҷ расид. ҳозир 2-3 бор хушрӯ мешӯем, баъдан об мерезем, куркума ва намака илова мекунем, дар плита мемонем. метавонем ки гречка истифода барем. Гречкарам бисёр фоидаи калон дорад барои варзишгарон. хоб, оба илова кардем, 1,5-2 сантиметр кифоя. куркумаро бисёр бад илова накунем ки талх мешавад. хоб, дар плита мемонем, ҷӯшидан гира. биринҷа дар плита мондем, ҷӯшидан гира, обаш поён фуромад, болоша маҳкам мекунем. хоб, мурғи мо ҷӯш омад, беҳтара дар 3 мондем, ҳозир болоша маҳкам мекунем. хафоша гирифтана фаромӯш накунем, тоза кунем. хоб, об ана ҳамин қадар фуромад, болоша мепӯшонем, плитаро паст мекунем то тайёр шуда мешавад. баъд аз пӯшонидани биринҷ, намаки мурғро бичашен, агар кам боша илова кунем. хоб, баъд аз 5 дақиқа биринҷи мо тайёр шудагиай, метавонем ки бигирем аз плита. тез хабараш бигирем ки тагаш начаспа бо. чӣ хеле ки биринҷа ҷӯшондем, ана ҳамин хеле гречкаро меҷӯшонем. 1,5-2 сантиметр об бояд боша дар болои гречка. намак спеtsiyaро илова мекунем, мемонем дар плита, ҷӯшидан гира. баъде ки ҷӯш омад, обаш паст шид, плитаро паст мекунем, болоша маҳкам мекунем, тамом намерасем дигар. хоб, ҳамватанони азиз, хӯроки мо омода шид. метавонем ки бигирем аз плита. шахсоне ки ба варзиш машғул ҳастен, метавонем ки намихи 1 мурғро гирифта биҷӯшонен. 0,5 кило биринҷи дигара беҳад серғизо аст ва тез тайёр мешавад. метавонем ки бо худ ба ҳамон залка ба варзишхона бурда, баъд аз оғози машқ истеъмол кунем. 4-5 маротиба истеъмол карданда мерасаед. ҳамиро мехостам нишонтон диҳам. ба варзиш машғул шавед. Сарбаланд ва хунавбод бошед. хайр.